дар соли равон мусобиқаи нахустин барои дастпарварони Федератсияи карате Киёкушинкаи ҷумҳурӣ ҳанӯз моҳи январ оғоз ёфта буд. Сабқат дар шаҳри Ваҳдат бо ташаббуси Федератсияи карате Киёкушинкаи ҷумҳурӣ дар ҳамкорӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри мазкур ташкил гардид. Дар ифтитоҳи мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид, ки ҳамасола ба ифтихори санаҳои таърихӣ чунин чорабиниҳои варзишӣ ташкил карда мешавад, ки он ба таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим мусоидат хоҳад кард. Аслан нави якарбаи Киёкушинкай дар шаҳри Ваҳдат навтаъсис нест. Дар шаҳри мазкур нозикиҳои карате Киёкушинкайро ба наврасону ҷавонон, мураббии ҷавон, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, ҷоизадори ҷоми ҷаҳон, чемпиони сабқати авроосиёӣ Файзулло Кароматзода меомӯзонад. Ба гуфти ӯ, таваҷҷӯҳ ба ин намуди варзиш дар шаҳри Ваҳдат хело зиёд аст, ки аксарияти ихлосмандони онро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд. Ҳамин тавр варзишгарон, ки аз минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон ҷамъ омаданд, аз рӯи 18 вазн, қувватсанҷӣ кардан ва аксарияти зинаҳои ифтихорӣ насиби тарбиятгирандагони шаҳри Душанбе ва шаҳри Ваҳдат гардид. пас аз сабқати кушодаи шаҳри Ваҳдат дар толори варзишии Кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиа чорабинии варзишӣ доир гашт, ки ба бархе аз дастпарварони Федератсияи карате Киёкушинкаи ҷумҳурӣ ва устодони ин ришта фаромӯш нашаванда буд, чаро ки Федератсияи ҷаҳонии Киёкушинкай ҷиҳати қадрдонӣ бо камарбандҳои сиёҳ дараҷаи аввал 3 мураббии тоҷикро таздиқ кард. Ин иқдом барои аввалин бор дар таърихи Федератсияи Киёкушинкаи ҷумҳурӣ рух додааст, зеро барои ноил шудан ба ҷоизаҳои якарбаҳои шарқӣ мебояд дар назди масъулини Федератсияи ҷаҳонӣ имтиҳон супурд. Саҳми устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, дорандаи камарбанди сиёҳ дараҷаи 5 Ҳикматло Кароматов дар сатҳи олӣ манзур намудани Киёкушинкаи тоҷик дар миқёси олам ҳарчи бештар омода ва тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд ва мураббиёну доварони дорои тахассусӣ дошта назаррас аст. Барои саҳми арзанда дар ин ришта масъули Федератсияи карате Киёкушинкаи ҷумҳурӣ ба унвони эксперти байналмилалӣ ноил шуд. дар асоси қарори Федератсияи ҷаҳонӣ барои нафароне ки дар ин ҷо имтиҳон супуриданд ҳамчун камарбанди сиёҳ дани аввал қадрдонӣ карда шуд, ки албатта ин ҷои ифтихор аст ва мо медонем ки маънои камарбанди сиёҳ ин яъне ки устод аст, яъне ки устоди ҳақиқӣ мебошад. Ва ман фахр мекунам умуман ки он касое ки имрӯз соҳиби камарбанди сиёҳ шуданд, албатта хеле ҳам мураббиҳои хуб ҳастанд, мураббиҳои ботаҷриба ҳастанд, дар баробари он нафаронеро тайёр карданд, ки имрӯз дар миқёси ҷаҳонӣ парчамбардори миллат мебошанд. қабл аз маросими ҷоизаспорӣ аз ҷониби намояндаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз дастгириву ғамхӯриҳои ҳукумати мамлакат нисбат ба варзиш, тарғиби бемайлонаи варзиш, ташаккул бахшидани тарзи ҳаёти солим ёдоварӣ гардид. Барои ҳавасмандии варзишгарон, ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалӣ таъсис дода шудааст, ки аллакай тӯли 4 сол аст варзишгарони ватанӣ бо мукофотпулиҳо қадрдонӣ мегарданд. Ҳамин тариқ мураббии ҷавон аз шаҳри Ҳисор Беҳрӯз Хушмадов бо камарбанди сиёҳ дараҷаи 1 қадрдонӣ шуд. Ногуфта намонад, ки Беҳрӯз дар корномаи варзишиаш борҳо дар мусобиқаҳои осиёиву байналмилалӣ фаъолона ширкат варзидааст. Илова бар ин дар омода кардани варзишгарони лаёқатманд низ муваффақ шудааст. мурабби Саидаҳмад Раҳмонов ҳам аз зумраи толеъмандоне буд, ки бо ҷоизаи олии Федератсияи ҷаҳонӣ мукофотонида шуд. Лозим ба зикр аст, ки соли қаблӣ як шогирдаш дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ даст ёфтааст. Инчунин Сино Мақсудов бо камарбанди сиёҳ дараҷаи 1 қадрдонӣ шуд. Ба
ҳамин тарз ширкати дастпарварони Федератсияи карате Киёкушинкаи Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмату шурӯъ шуд. Дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алматуи Ҷумҳурии Қазоқистон варзишгарон дар ҳайати 2 нафар ва 1 мураббӣ ширкат варзиданд. Дастаро сардори бахши десантчиёни ҷавони клуби ҳавопаймоии миллии Кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ Аскар Кароматов роҳбарӣ намуд ва ин варзишгарони хурдсол маротибаи аввал буд ки қувваашонро дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. Барои Аюб Гулов мусобиқаи мазкур дар фаъолияти варзишгариаш маротибаи аввал буд. Номбурда қувваашро танҳо дар мусобиқаҳои дохил санҷидаасту халос, чун дар сабқати дохил фаъолона иштирок кард ва ҳаққи ширкат дар мусобиқаи бурунмарзиро пайдо сохт. бо вуҷуди он ки таҷрибаи байналмилалӣ надошт, лек дар муқобили каратекорони турк, қазоқ, узбек ва дигарон хуб истодагарӣ кард ва дар натиҷа аввалин медали сабқати байналмилалиро ба даст овард. ман дар он ҷо 3 рақиб доштам. аввалин рақиби ман аз давлати Қазоқистон буд ки ман онро мағлуб кардам. дуввумин рақибам аз давлати Туркманистон буд ки ман онро ҳам мағлуб кардам ва сеюмин рақибам аз давлати Қирғизистон буд ки ман дар он мағлуб шудам. хотиррасон мекунем ки мусобиқаи байналмилалӣ ҳамасола гузаронида мешавад. аз ин рӯ иштироки дастпарварони карате Киёкушинкай дар мусобиқоти мазкур маротибаи аввал набуд, чунки дар солҳои гузашта ҳам варзишгарони мо фаъолона ширкат варзиданд ва ин сабқат ба мураббӣ Аскар Кароматов даст дод то шогирдонаш то куҷо аз ҳамоишҳои таълимиву тамринии Киёкушинкай бархурдор гаштаанд. ногуфта намонад ки медалҳои ба даст овардаи якарбачаёни тоҷик аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта дар соли сипаришуда 3 ададро ташкил дод ки аз он 11 тоаш тилло буд. пас аз сабқати байналмилалӣ тарбиятгирандагони федератсия дар мусобиқаи аз ин ҳам баландтар, аниқтараш дар ҷоми ҷаҳон ширкат варзиданд. ҷоми ҷаҳон дар 2 сол 1 маротиба гузаронида мешавад ва мунтахаби наврасони кишвар дар ҳайати 19 варзишгар зери роҳбарии Ҳикматулло Кароматов нерӯсанҷӣ карданд. ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон баргузор гардид. дар натиҷа варзишгарони ватанӣ аз ҷоми ҷаҳон ҳамагӣ 13 медал, 4 тилло, 3 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба ватан оварданд. Абубакр Абдураҳмонов, Ҳусейн Сайфиддинзода, Наимҷон Саъдуллоев, Рамзихони Фарҳод аз зумраи варзишгароне буданд ки дар ҷоми ҷаҳон унвони қаҳрамониро касб карданд. баъд аз ҷоми ҷаҳон варзишгаронро мусобиқаи бози шаҳрӣ ки дар толори Кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиа баргузор шуд мунтазир буд. қобили зикр аст ки дар заминаи ташкилоти мададгори мудофиа бахши десантчиён чандин сол аст ки амал мекунад. ҳадафи таъсиси бахши десантчиён барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар омода намудани наврасону ҷавонон тавассути ташкили маҳфилҳои варзишӣ ва фароҳам овардани шароиту имконоти лозимӣ барои ҷалби наврасону ҷавонон ба намудҳои мухталифи варзиш ва рушди маҳорату малакаи варзиши онҳо ба шумор меравад. ин риштаи варзиш ҳадида ё маҳсули замони истиқлол аст. он насли варзишгароне ки аз рӯи ин намуди варзиш камол ёфтаанд ва дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонию байналмилалӣ шарафи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро эътироф кардаанд ва баранбардоштаанд ҳамагӣ зодагони замони истиқлол ҳастанд. мушоҳидот нишон медиҳанд ки сафи наврасон ки имрӯз мебинед нисбати ин риштаи варзиш ба таври рӯзафзун афзуда истодааст, ки нишони он аст ки ҷавонони тоҷик ба зуҳуроти номатлуб ва корҳои беҳуда нозарур даст назада, балки рӯ ба варзиш оварданд. зеро варзиш ин қосиди сулҳ аст. аз нигоҳи ҷомеатшиносӣ бошад, варзиш яке аз зеботарин шуғлҳое аст ки инсоният офаридааст ва онро дар масири ҳаёти хеш пеш мебарад. варзишгарони наврасу ҷавони ин бахш дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ширкат варзида борҳо ба натиҷаҳои ифтихорӣ ноил гардиданд ва шарафу эътибори варзишии кишварамонро боло бардоштаанд. зеро роҳбарияти Кумитаи марказии ташкилоти мададгории мудофиа дар баробари фароҳам сохтани шароиту заминаҳои мусоиди машқу тамрин барои варзишгарон, инчунин ҷиҳати таъмини иштироки онҳо дар мусобиқоти сатҳи байналхалқӣ низ таваҷҷӯҳи лозимӣ равона менамояд.
4 سال است که من در این کیوکوشینکای مشق میکنم و استاد من اسکر کرامتوف میباشد. من در مسابقه ها برآمد کرده جایهای نمایان را به دست آوردم و میخواهم که مسابقه بیرون از دولت اشتراک کنم و پرچم دولت خود زمان را بردارم. мушоҳида мегардад ки бо фароҳам омадани шароити беҳтар наврасону ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш шавқу рағбати беандоза пайдо намуда дар маҳфилҳои варзишӣ таҳти мураббигии мутахассисони соҳибтаҷриба машқу тамрин мекунанд. ҳадафи аслии ин қабил тадбирандешиҳои варзишӣ агар аз як ҷониб такмили маҳорати варзишии наврасону ҷавонон, оботоби ҷисмонӣ ва ҷалбу ташвиқи онҳо ба машғулияту тамринҳои варзишиву дарёфти дастаи пурқувват бошад, аз тарафи дигар чунин чорабиниҳо дар вуҷуди наврасону ҷавонон ҳисси рафоқат, ҳамбастагӣ, муттаҳидиву ҳамраҳии миллиро ташаккул дода баҳри фароҳам омадан ва пойдор нигоҳ доштани муҳити солим ва созандаи ҷамъиятӣ мусоидат хоҳад намуд. 4 سال می شود که در این نمودی ورزش مشق میکنم. استاد من نظر من کاراته قهرمان جمهوری تاجیکستان هستم و در 2018 در دولت قزاقستان جای یکم را اشغال کردم و 2017 در شهر در دولت قرقیزستان نقطه را به دست آوردم. азму талош дар ҷодаи ба тарбияи ҳарбӣ, ватандӯстӣ ва намудҳои ҳарбӣ, техникии варзиш ҷалб намудани наврасону ҷавонон имкон хоҳад дод, ки онҳо аз машғул шудан ба кору амал ва зуҳуроти номатлуб даст кашида, ҳамчун насли ватанхоҳу ватандӯст, хушахлоқу соҳибмалака ва ҷӯяндаву варзишдида тарбия ёфта, созандагони содиқо бо эътимоди ватани маҳбубу мустақиланот гарданд. моҳи октябри соли равон бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо федератсияи киёкушинкай дар қасри теннис мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор шуд. сабқат бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав, такмил ва ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онон ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби кишвар ташкил гардид. дар сабқат якарбачиён ҳунару истеъдодашонро аз рӯи муҳорибаи якка ва ката санҷиданд. мавриди зикр аст ки карате киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо мегардад. аз ин лиҳоз омӯхтани ката дар карате киёкушинкай барои варзишгар алифбо аст. ба қавли танҳо ката варзишгарро ба сарфаҳм рафтани умқи киёкушинкай талқин мекунад ва ин навро ҳамагон ҳамчун барномаи махсус қабул карданд. аммо ҳар як амалу ҳаракатҳои он як ҷаҳон маънӣ дорад. илова бар ин, варзишгарон барои соҳиб шудани камарбандҳои гуногун аз ката имтиҳон месупоранд. در پیش چمپیونات جهان می باشد که ما با تیاری سخت تمرین کرده ایستاده ایم و می خواهم در آنجا هم جای نمایان را گرفته پرچمبرداری جمهوری تاجیکستان شوم. дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ба ҷуз варзишгарони шаҳри душанбе, инчунин ширкати намояндаҳо аз вилоятии Суғд ва Хатлон, ба хусус ноҳияи шаҳри Туз шоистаи таҳсин буд. дар ҳақиқат бо шарофати истиқлолият ба соҳаи варзиш низ тағйироти куллӣ ворид гардид. нави якарбаи шарқӣ ки воқеан барои иҷрои он кас рӯҳу илҳоми тозаеро касб менамояд, ин карате киёкушинкай аст. аслан карате намуди якарбаи шарқӣ буда аз системаи худмуҳофизаткунии бесилоҳи ҷопонӣ ба вуҷуд омадааст ва асосан аз зарбаҳо бо дасту пой ба ҷойҳои нозуки бадани инсон, гиреҳҳои асаб, асабҳои болои нов иборат мебошад. карате киёкушинкай солҳои 50 аз тарафи Масудасу Ояма кашф шудааст. худи Ояма ки устоди бузурги якарбаи шарқӣ аст, аз рӯи ин навъҳо ҷиҳати рӯҳӣ ва тарбияи баданро ба инобат гирифта ин сабкро ба вуҷуд овард. карате киёкушинкай аз соли 2004 дубора дар вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун федератсияи киёкушинкай ба қайд гирифта шуд, ки то инҷониб фаъолият менамояд. дар давоми мавҷудияти кӯтоҳи худ киёкушинкай мавриди таваҷҷӯҳи ҷаҳониён гашта аз дигар сабқҳо пеш гузашт. ما می‌بینیم که چهره‌های نو پیدا می‌شوند. با کسایی پیدا می‌شوند که خیلی هم سطح ورزشیشون پیشرفته ایستاده است و کودکان و نوجوانان هم از اینها یک تعلیم می‌گیرند و شوق و رغبت بیشتر پیدا می‌کنند نسبت این سبک و این روش.
پس از برگزاری مسابقه جمهوری ورزشگران رشته کیوکوشینکای رو با سبقت کشادی شهر دوشنبه که با تشبث فدراسیون کیوکوشینکای در همبستگی با ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه تشکیل گردید منتظر بود. در سبقت بهترین ورزشکاران از شهر دوشنبه با شمول 150 نفر شرکت ورزیدند. در مراسم افتتاحی مسابقه از جانب مسئولین قید کرده شد که نوی یکربه شرقی کیوکوشینکای زاده دورانی صاحب استقلال است و در دوام موجودیت خویش بارها اعتبار دولت را در عرصه جهانی بلند برداشته است. مثلا در سال قبلی با ورزشگران وطنی اعضای کیوکوشینکای میسر شد تا عنوان قهرمان جهان را پیدا کنند. مسابقه مذکور هم برای آنان یک مرحله آمادگی به سبقت سطحش بلند محسوب یافت، زیرا این ورزشگران را در پیش مسابقه بین المللی و جهانی منتظر است. پیش از همه جلب هرچی بیشتری نورسان و جوانان به این نمود زیبای ورزش به حساب می رود و ما می دانیم که امروز زیر سیاست ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ورزشگران ما در مسابقه های سطح گوناگون بین المللی شرکت ورزیده شرف جمهوری تاجیکستان را بلند برداشته ایستادند و هدف این برگزاری این مسابقه همین از آن شهادت می دهد که ما تا توانیم از بین این ورزشگران بهترین چهره های نوی ورزش را دریافت نموده با مسابقه های سطح گوناگون بین المللی سفربر نماییم و در این زمینه ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه نیز تصمیم گرفته است که چنین مسابقه های ورزشی را زیادتر برآورد و تا توانیم که توسط این برگزاری این مسابقه ها ترغیب طرز حیاتی سانی و پیش از همه عمومیت ورزش را میان نورسان و جوانان و ساکنان پایتخت براه مانیم. در مسابقه بازی شهر دوشنبه شرکت دسته از کمیته مرکزی تشکیلات مددگاری مدافع جمهوری شایسته تحسین بود. دسته در هیئت 30 نفر ورزشگر اشتراک کرد. دسته را استادی ورزشی درجه بین المللی اسکر کرامتوف راهبری نمود. همین است که در مسابقه کشادی شهری از دسته مذکور 8 نفر سزاوار جای یکم گردید. همینطور ورزشگران بیلال گلوف، داوود رحیموف، محمد کرامتوف، شمسولو کریمزاده، محمد مقصودوف، بهروز حیاتوف، ابراهیم دوستیف، شهباز اسماعیل، حمیدجان حمیدوف از دسته تشکیلات مددگاری مدافع مقام اول را کسب کردند. همچنین به دستپرور مربی جوان اسکر کرامتوف سمیرا کلیeva میسر شد تا در وزن 35 кг شادی پیروزی رو چشد. Я уже в карате занимаюсь почти 2 года. Я хочу стать чемпионкой мира, и чтобы я получала всегда первые места. Я хочу радовать свою семью, чтобы они всегда радовались мною. И у меня очень хороший тренер, благодаря ему я всегда выигрываю. ورزشگران صلاح‌الدین زیویف، اصلیدین مجیدوف، اسماعیل حکمتوف، سودای سایوالیف، امیده نورالیوا، شهباز اسماعیل از بخش دسنچونی کلوبی هواپیمایی تشکیلات مددگاری مدافع به گرفتن زینه افتخاری دوم مشرف شدند. همچنین زینور فخرالدینوف، علیجان صدیقوف و مصطفی گلوف در وزن‌های خویش ارزنده مقام سوم گشتند. نگفته نماند که در مسابقه اشخاصی نیز هنرنمایی کردند که از فعالیت ورزشگریشان آنقدر وقت زیاد سپری نشده است. من سال روان در جمهوری ازبکستان در مسابقه بین المللی اشتراک کرده 4 رفیقم را مغلوب کرده جای اول را گرفتم. من در آینده بسیارتر میخواهم تمرین کنم و چمپیون جهان شوم. همچنین زینور فخرالدینوف، علیجان صدیقوف و مصطفی گلوف در وزن‌های خویش ارزنده مقام سوم گشتند. نگفته نماند که در مسابقه اشخاصی نیز قوه‌آزمایی کردند که از فعالیت ورزشگریشان آنقدر وقت زیاد سپری نشده است. طول 2 ماه میشد که من در کاراته کیوکوشینکای مشق میکنم و من در وزن 23 کیلو جای یکم را گرفتم. میخوام که با
باز میخوام که بسیار جای اول را گیرم و همه دختران وصیت میدم که با ورزش مشغول شوند. имрӯзо низ дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсии кишварамон варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар сафи пеш меистад, зеро на фақат аҳамияти тандурустӣ дорад, балки дар қатори ҷиддитарин масъалаҳои мубрами рӯз мақом пайдо кардааст, то ҷое ки пирӯзии як дастаи миллӣ дар мусобиқоти байналмилалӣ чун пирӯзии як кишвар ва баъзан бештар аз он таъсиргузор ба ҷомеа мебошад ва дар баъзе мавридҳо варзиш ва дастовардҳои варзишӣ ба эътибору обрӯи байналмилалии кишварҳо маъруфияти онҳо бетаъсир нест ва дар қатори дастовардҳои миллии як халқ як кишвар он миллату кишварро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунад. ҳамин тариқ охирин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ доштаи расмӣ дар моҳи равон баргузор мегардад. дар соли қаблӣ варзишгарони мо аз чемпионати ҷаҳон бо натиҷаҳои назаррас ба ватан бозгашта буданд. умед аст ки мусобиқаи ҷаҳонии имсола низ ба эшон комёбиҳои беназирро ба бор хоҳад овард.